Ассалому алейкум, дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Ман аянаги дар квартира задам, я самоклеиши мегӯям, дар фигурни потолок задам. Мақсад ки агар дар потолок простоям мегӯям, набоша баровардагиам, аян ҳами свет бо свети сиёҳ. Агар кони тамошош карда набошад, дурин тамошо кунед. Мақсад потолоки простой дорӣ, мехоҳӣ фигураш кунӣ, илоҷ надорӣ. Ина ё яке ай классикое ки мо классикш меномем, конкретно хишо меояд барои потолоки простой. Потолок фанер боша, краскаи маслини кардагиам боша мешавад. Инам як комплекташ, установка, доставка, ҳамаш қати 1,5 сомон. Инҷа як комплектай дар потолок фанериёз мезанамш, давоми навора тамошо кунем. Чӣ хел меояд? Комида дар кораи номрои WhatsApp болои экран мебурад, ананда муроҷиат кунед. Агар бихарен хитонам ки бикунед 650 сом як комплектша 1,5 мебарем, хидмат мезанем, метавонем. Чанд намуд рисункҳо задаш мешавад, чанд намуд гулош ҳастад. Аянами гулош мо пешниҳод кардем, аянамиш ҳозир рафтаистад. Хулоса дигар намудош мешавад ба қарибӣ, бо пешниҳоди шумо метавонем. Хоб, ана потолоки фанерӣ. Дар потолоки фанерӣ аянами тасмаҳо гулои классик мешавад. Шумо навора хуб тамошо кунед. Ман як потолока шуморо нишон медиҳам. Хона тайёр аст, потолок тайёр аст. Просто вақте фигура мехоҳем, уже потолоктон задагия и асос анами раҳош анамия ки гарени хишо меояд. Ирани ҳама талошамона ина баротон кардесем ки штоби шумода пешниҳод кунем як чизе ки барои ороиш бошад. Мақсад амира хуб қабул кардаги. Нана нигоҳ кунед. Фанер не ҷоҷои печка. Дар хонаи печка ана ки фанера ки дидеса бошед, каҷалаҳай ростай ӯ хом мекунад, фарқе надорад. Мақсад ки бибинем ки ҳозир ҳамин фанера мақсад мо амра мезанем чӣ хел меояд. Как раз ина люстраш подсвети ҳамин золотое. Мо мумкин ки ҳамо яке аз видеои дигаршани бита. Хуб, ана ки нигоҳ кунед, ҳозир ман мезанамш, бо камера мекунам. Нигоҳ кунед, дар давомаш ҳастай номрои WhatsApp барои заказ мебурем, муроҷиат кунед. Ана дӯстони азиз, дар фанер ана фигураи интихоб кардагии хонадора задем. Нами гулои классикира, тасма, гулои угловой. Чӣ хеле ки ман дар як кухни зада будам, амира видеоша баровардам. Имина амра интихоб кардагӣ буд. Хулоса ки на нигоҳ кунед ки чӣ хел фигура кардагим. Ина ҳарам хеле ки худи хонадор вибр кунад. Мо ана ҳам хел кардем. Хулоса ина ҳама тарафа анами классики барои потолок намо пешниҳод шумо кардесем. Ҳар намуд фигура мешавад. Хонадор аянами фигурае ки ман пешниҳод кардам, ҳамин маъқул шуда. Ай ҳамин хостак дар фанер задем. Ина кадоме ки мехоҳад анам хеле кина потолокҳои простой дошта боша, хо спални, хо кухни, хо калидор, хо меҳмонхона, фарқе надорад. Фигурни потолокҳо дани мешавад. Дар квартира ремонт кардагим задагим навушани бубинен. Хулоса ки на номрои WhatsApp дар болои экран муроҷиат кунед. Фурӯхтаам мешавад як комплект 650 сомон. Агар ки мо бизанемш 1,5 сомонда меёрем, намехе мезанем, мерем. И чанд намуд зада мешавад. Ина я варианташ, дигар вариантоша пешниҳод кардагим ба сиёҳшани уша агар дида бошем. Наиш бо аями намуде ки мо пешниҳод кардем, сразу қабул кардан. Ина боз задем. Хулоса ина буд аянами гулое ки мо пешниҳоди шумо кардем. Ина люстрани золотое, хонаи фанери печкадор пешниҳоди шумо кардем. Ина видеора
خلاصه که زنده و سلامت باشین، نوارو را خوب دستگیر کنین. انشالله که هر اون چیزی بتونیم با پیشنهاد شما میکنیم.